Бесару мондан, модар хати дар дасти мондагиам, аки барои ҳамин хотири ҳамиё ман умед дорам аз давлат, ки барои як хона ударе бисозам, ки ҳамиё оянда дар пешари зиндагӣ бибарам, биём. Набошад, дар даст мемонам, куҷо меравам дига? Ёре ки нигаҳ мекунад. Ҳозир одамо аз фарзандои хеш безоранд. Ино дар пеши гап. Боҷон, вақте ки дар як синни хеле ҳам ба бузургсолӣ бобои шумо фарзанддор шуданд, назари шумо чӣ буд, интизоритон чӣ буд, чӣ гуна қабул кардед? Мо хуш ҳастем, хушҳол ҳастем, ки бобои мо хушҳол аст, ин фарзанддор бо мо. Хушҳол ҳастем, ки бо дар амак амаки амаву амаки ман аз ман хурд ҳастанд. Дар ин синну соли мо хушҳол ҳастем, хуш қабул мекунем, то ки бобои мо хуш бошад, ки дуои худро бидиҳад. Яъне амаи яксола ҳам доред? Амаи яксола ва амаки дусола дорем. Муборак шод. Ва назари мардуму ҳамсояҳо чӣ хел аст, чӣ мегӯянд? Ҳеч намегӯянд, ки хай, Худо дод, мегӯянд. Худо медодааст, мешидаст, мегӯянд, дар ин сину сол. Одами кӯҳна аст, мегӯянд. Хай, ҳарчи буданашам, одами ин як сину солаш камтар ҷавонтар мешид, як фикр мекардем, мегӯянд, кӯҳна аст, Худо дод, мешидаст, дига ягон мушкилӣ нест.